Ҳамин сабаб, акаҷоно, аввал додарҷонмона ҷоша ҷаннат кана Худованд, иншолло, ки беҳишт рафтагӣ, аллакай оҷа дар беҳишта, иншолло. Ана баъд чӣ гуфтанем, бародарҷон? Худованд сабр тия модаршона, модарҷонмона. Баъд, бародарҷон, як чи дига, ки ҳози ҳамин ма дар бораи бояд эфирам карданӣ набудам, ака, мақсад ки маҷбур шудем бигум тона. Бародарҷон, ҳози ай ҳамаи блогеро, ай ҳамаи мардуме, ки дар берун ай Россия ҳастанд, Тоҷикистон, чи дар дигар давлатҳо ҳастанд, илтимос мекунам. Ҳози видеое кардесем, баъзетон видеои дурӯғ, баъзетон видеои ҳархела. Илтимос, ҳархела видео накунем нисбати ки ҳозем дигар давлат, ай дигар давлатҳо чӣ хел ҳамин ситуатсияра, яъне чӣ кардестиян, ягон митинг кардестиян, ягон ҷо ягон кор кардестиян, гуфтам, хел видеоро партофтестен. Мардуми муҳоҷир, мардуми ғарибе, ки дар он ҷо ҳаста, хуншон дар ҷӯшае, ки ҳози ҳамон айни замон ҳар хел коррода мераванд. Илтимос мекунам, ҳам хел видеоро напартоянд. Баъд ҳам хел, яъне ҳар хел гапҳои дурӯғам назанед. Иншолло, ки ҷинояткор ҷазои худша мегирад, иншолло, ки Худовандам ҷазоша метиҳад, баъд қонунам ҷазоша метиҳад. Акаҷоно, давлати худмонам, иншолло, ки бақуввата. Давлати худмонам мисол хубай, шукри ҷаноби олиро мекунем. Иншолло, гунаҳгор ҷазоша мегирад. Чӣ сабаб ман гуфтестам, ки ҳози ҳамиш фикри падару модаратонро намекунед? Мардуме, ки дар ғарибӣ, мабодо ягон роҳ да мерен, ягон кор мекунен, айни ғазабтонай мебарам, маҳкам мекунатон, ё ки ягон гап мекунан, ягон кор мешавадтона, инҷа падару модаратон, апаву хоҳартон, зану фарзандтон дар кӯча мемонанд. Яъне баъзе бародаро ҳастанд, ки як нафарен дар оила, ҳеҷ ки дигар оила нестай хонатонда, ягон кас дига ном биёраву хонатонда. Ҳама шумо хоҳиш мекунем, илтимос, мардуми ғариб, худтонам ба даст бигирен. Ҳеҷ вақт, бародари ҷон, ба амеди мулки бегунаам нашина. Хай, ки маҷбурн рафтен ғарибӣ, кор кардестен, худтонам ба даст бигирен. Ҳар хел раҳдам илтимос мекунем, бародари ҷон, илоҷ надорем. Шукри Худо, ки ҳамин ватанмон тинҷ аст. Шукри ҳамин ватана куненда, бародари ҷон. Особенно блогерро илтимос мекунам, ҳар хел провокатсия, ҳар хел корро накунен, ҳамин мардума заразит накунен. Манам мегӯям, мо метарсем, он кас метарса не, ҳеҷ ке, фақат ай Худо метарсем. Просто, бародари ҷон, мардуме, ки дар ғарибанд, азоб мекашанд, мебаранд, мезанашон, ғам метиҳанд, ису усу. То давлати худмон хабар мешавад, ки то пасорсаи худмон хабар мешавад, ки чим чӣ кор мешавад. Илтимос, акаҷоно, ҳама шумо, ҳамаи блогерро хоҳиш мекунам, ки гапҳои дурӯғу гапҳои видеои дурӯға ҳар ҷода напартоем. Видеои пешинае, ки ман дидестам бисёр, ман Қобилҷоно ҳар рӯз, бовар тамошо накунам, 150 дона видеоша тамошо мекунам, дилам месӯзад, не ки чӣ кунам шад, бачако. Ҳамин сабаб, особенно блогерро илтимос мекунам, барои хайп, барои видео, яхел барои хай дастгириҳо видео мекунем, дар ҳамдардӣ баён мекунем. Илтимос мекунам, особенно мардуме, ки дар ғарибанд, ғарибиян, ҳамо, бародариҷон, яъне ҳар раҳда нараванд. Салому алайкум, салому алайкум, бародариҷон. Ака, ман барои чи видеоро гапа гуфтам, ака, намедонам чӣ бигум, бовар ка. Хавл мебинед, шумо мебинед, ки яъне бо чӣ гап шидаст, чӣ гап нашидастай. Ҳазор раҳмат ҳама шумо, ки маро мефаҳмед, ҳазор раҳмат ҳама шумо, дастгирӣ мекунед. Ман ки конкурс бозум, ман ягон кори дига кати нестам, ягон бигем, ягон кори кати нестам. Просто ман гуфтестам, гапи худман гуфтестам тона, бародарҷон, эҳтиёт кунед. Салому алайкум, ака, укалар, салому алайкум. Ким O'zbekistondan bilet oladi, kim O'zbekistondan bizni поддержка qiladi, kim hozir shu tojikcha gapirdim men, aka, ukalar. Shu hozir voqea bo'lganku, Qobiljon Rossiyaga, shu vaziyat bo'lgan, hamma biladi, весь jahon biladi. Shu uchun bolalarda aytyaptimanki, ehtiyot bo'ling, har xil provokatsiyaga bormang, har xil gapga nima qilmang, ehtiyot bo'ling, hammasi yaxshi bo'ladi, inshaalloh. Xudo xohlasa, finalni qo'yay, xabar beraman hammangizga. Xo'sh, men hozir birta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta telefondan efir qilyaptiman, bilmayman, qaysiga qanaqa savol bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Саломатиё, шукри Худо меша. 10-та билет o'tirdim. O'zbekistondan chekni tashlab qo'ydim. Salom alaykum, akajon. 10 ta bilet olgan bo'lsangiz, 11 ta bilet boradi sizga. Sabr qiling, inshaalloh, sabr qiling. Aka, ukalar, iltimos, sabr qiling, biletlaring, hamma biletlaring boradi sizga, akajonlar. Xo'sh, o'yin qachon bo'ladi? O'yin, xudo xohlasa, inshaalloh, bo'ladi. Бозӣ, бозӣ навай. Салом, бозӣ навай. Ва алайкум салом. Бале, бале, бозӣ нав, бозӣ нав мешавад. Иншоаллоҳ, ҳаракат мекунем, акаҷон, тезтар бозиро монем, бародарҷон, тезтар бозиро монем. Мардуми хуб тоҷик, мардуми Ӯзбекистон, ҳаракат qilyapman ки tezroq o'yinni qo'yay. Kanallarim hammasi blok edi, efir qilolmaydim. Ho'p, faqat video tayyorlaydim, tamom, reklama qilolmaydim. Hozir yana уже reklamani boshladim, shu bugungacha уже reklama boshladi. Inshaalloh, xudo xohlasa, harakat qilamiz, tezroq finalni qo'yaylik. Salom alaykum, salom, assalomu alaykum. O'yin qachon, bilet bor o'yinda? Salom alaykum, akajon. Ha, o'yin, xudo xohlasa, finalni qo'yay, xabar beraman. Bilet bor, kim 10 ta oladi, yana birta подарок qo'shib beramiz. Ho'p, rahmat, Behruzjon, sog' bo'shing, zinda bo'shing. Otabek, саломат бошен, зинда бошен. Ҳазор раҳмат ҳама шумо. Да ман бисёр канал кад эфир кардисам, ӯзбекчаам яхши гапирасиз. Ҳаракат qilyaptiman, apajon, akajon, ҳаракат qilyaptiman, akajonlar, yaxshi gapiray, чёткий gapiray. Biz Tojikistongamiz, hamma biladi, o'yin Tojikistonga bo'ladi. O'tgan o'yinga shu joizani bir opamiz O'zbekistondan yutdi, Surxondaryodan, Boysundan yutdi, olib borib topshirdik. Xudo xohlasa, shu o'yinni ham kim yutsa, akajonlar, иншоалло, olib borib topshiramiz. Барои чӣ блок шуд, Қурбоналӣ акаҷон? Ман намедонам, аккаунтҳоро ҳамаша як кардаем, чӣ блок шуд? На, реклама мезанам ку, ман Инстаграм реклама мезанам, ҳамон видеом рекламаро қабул накардай, рафта рафта қабул накардай, як моҳа маҳкам карда ай тарафи Инстаграм. Реклама мезанем ки мардум таргетинг мезанад, реклама мезанем, ҳама дар реклама мерава. Ина шумо дар смс вақте телефона тамошо кардед, ҳарчи яке ай пештон реклама мебурояд ку, ҳам хел реклама да қабул, яъне ҳама аккаунтҳоро як кардагӣ будам, якташа маҳкам шуд, панҷта аккаунто маҳкам шуд. Бовар мекунед, главный аккаунто ҳамаш маҳкам шуд, як моҳа на эфир мекунам, на ҳам сабаба ки навина сар кардем. Худоро шукр, ма Ӯзбекистонам задем, ису задем, расход кардем, пулам додем, натонистам ҳуй карда. Yangi safar man ham YouTube, inshaalloh, nasib, nasib, inshaalloh, inshaalloh, xudo qilsa ki, bu o'yinga hozir, xudo qilsa ki, hamma yutsa, почти 70% biletlarimni O'zbekistondan olyapti shu o'yinimizdan. Tojikistonga, inshaalloh, hali harakat qilamiz ki reklamani ham bosaylik, tezroq bilet tamom bo'lsa. Bu o'yinga shu O'zbekiston bir mayda kanalim bor edi, o'sha mayda kanalga reklama qo'ydim, O'zbekistondan уже xeli bilet oldi. Хуб, салому алейкум, акаҷону бародарои азиз, ҳама, ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да мардуми Тоҷикистон, мардуми Ӯзбекистон. Ҳаракат мекунем, тезтарак, шербачаку, билетҳоро мегирем. Нархи билет ҳамон 8 сомон, ай 10 та подарка. Ҳазор раҳмат. Ма худо медонем ки ма дер дер эфир мекунам, шербачаку, дер дер эфир мекунам, ягон ягон эфир мекунам. Ҳаракат мекунам аҷа пас бисёр эфир кунам, лекин вақт намеёбам. Бовар ки, бародари ҷон, баъзе вақт мешавад ки смс бисёре бад мешава. Инами ҳозир пеша як ватсапи дигарам да 500-та чат буд, ҳамқад ҷавоб додастиам бачаҳо. Ҳозир пешаи финал гуфтан, рекламаро хай бикуш, гуфтан ки бисёри бача деста. Ҳозир бо пешаи реклама, ҳозир пешаи эфир дидам, уже 900-та дар рафта як чатам, яъне бо дигари дигар чорта ватсап мондагим, ҳар як ватсапам отдельно отдельно, Тоҷикистон, Ӯзбекистон. Барои сабаб, акаҷоно, касера билетиш дертар мерава, сабр кин, илтимос, акаҷоно. Ман ина баъди эфир бо мерам, ватсап ҷавоб медиҳем худам. Агар касе ки бо голосҳои маро гӯш карда боша, ман шуморо бисёр вақт ватсапда ҷавоб медиҳем. Билет ҳаст? Бале, билет ҳаст, акаҷон, билет бор. Тоҷикистон ба пеш, Ӯзбекистон олға. Хурем Султан, салом алейкум, апаҷон, кота раҳмат, кота раҳмат поддержка чун, апаҷон, миннатдорман. Шу апаҷон поддержка қилибdi, ko'p ko'p, слишком ko'p поддержка qilyapti. Inshaalloh, xudo xohlasa, ko'chim yetsa, biron telefonni, biron narsa, inshaalloh, xudo xohlasa, opamga подарка qilamiz, xudo xohlasa, final o'tsa, nasib qilsin. Ho'p, sog' bo'ling, sog' bo'ling, hammangizga omad. Yana bir okam Jizzaxdan, Paxtakor tumani ekan, Paxtakor tumani, qatori viloyati, shu Paxtakor, xulosa, Jizzax, Paxtakor. O'shada Mitsubishi urdi, pulni olib berdik, olib bordik, pulni berdik, topshirdik. Videosi ham yana bor, yana ko'ring. Kim mendan bilet oladi, akajonlar, faqat xayr deb oling, Allohga takya qilib oling, faqat xayr deb oling. Yutsangiz, akajon, inshaallohki. Оллоҳ берgan yutasiz. Agar yutmasangiz, bu biron boshqa odam yutsa, inshaalloh ki, akajon, xayr bo'ladi odamga. Faqat Allohga takya qilib oling, xayr deb oling. Nima bo'lsa, yutsa yutasiz, bu aka yutadi, siz yutasiz, hamsoya yutadi, ukang yutadi, singling yutadi, kim yutadi, akajonlar, faqat xayr deb oling. O'sha Shohjoyzan ham yutgan, opamiz Boysundan yutgan. Birinchi akasi olibdi, keyin ukasi olibdi, keyin shunaqa bo'libdida, er birinchi ukasi olib, shunaqada ukasi, akasi olibdi. Keyin o'sha opamni aytibdiki: "Давай, sen ham ol biron dona." Keyin u opam 10 ta olibdi, birta подарка qo'shib berdik, 11 ta bo'libdi. U akamiz, ukasi, akasi yutmadiyu, o'zi u opamiz yutdi 10 ta biletdan Shohjoyzada. Bu taqdirda, akajonlar, qarang, u akam, u ukasi, akasi tavsiya berdi, ular yutmadi, o'zi yutdi opamga. Ha, oshi bo'lak nasib qilgan ekan. Shu uchun, akajonlar, ukalar, faqat harakat qilinglar. Салому алейкум, мардуми Тоҷикистон. Акаҷон, тоҷикӣ гап зан. Тоҷикӣ ҳам гап мезанам, акаҷон. Ёки инда инҷа ман се чорта дига телефон, Инстаграм сар додагим, якта Ютуб сар додагим, акаҷоно. Ман дертар кардам, ман соати 8-да сар дода будам, ису кардам, усу кардам, дертар шуд. Ҳамин сабаб мардуми Ӯзбекистон бисёранд, мардуми Тоҷикистон ҳам бисёранд. Барои узбекӣ, тоҷик гап мезанам, акаҷоно, хафа намешин, майлаш. Финал қачон? Финал, худо хулоса, финали қоя хабар бераман. Салому алейкум. Финала насби ҳаракат мекунам, тезтар билетҳоро гирен, шумо тезтар билетҳоро гирен. Ака, мошинлар қачон o'ynaladi? Xudo xohlasa, finalni qo'yaq, обязательно xabar beraman. Bilet bor, siz bilet oling, поддержка qiling, tezroq поддержка qiling. Kim bitta olgan, ikkita olgan, uchta olgan, yana oling, yana oling. Kim kam olganda, yana oling, akajonlar. Kim 10 ta bo'lsa, ayting, yana birta подарка qo'shib beramiz. Kim 20 ta bersa, yana birta qo'shib beramiz. Shu 10 tadan birta birta qo'shib beramiz, akajonlar. Bizlarga ham nasib qilsin. Osh bo'lak. O'zbekiston olg'a, O'zbekiston olg'a! Aka, salomat bo'sh, minnatdorım. Saburov akajon, Rajabali Rajabiy, зинда бош. Ҳазор раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат. Мардуми Тоҷикистон, мардуми Ӯзбекистон, ҳазор раҳмат ҳама шумода, бародариҷон. Миннатдорум, миннатдорум, ки дастгириҳои хуб кардаистем. Ҳазор раҳмат ҳаматон дар раҳмати калома. Инҷа ай канали Ӯзбекистон олға, ай канали Беҳрӯз тиҷи 10, ай канали Беҳрӯз оригинал, ай канали Беҳрӯз тиҷи, Беҳрӯз 03 тж, ай чорта Инстаграм эфир кардесам, баъд ай Ютуб канали Беҳрӯз тиҷи 10 боша, ба фикрам, Беҳрӯз тиҷи 10, ба фикрам, главный ана Беҳрӯз тиҷим, хулоса, Ютуби Беҳрӯз тиҷим. Ака, мо ай худи Данғара жда дорем. Гап нест, акай Сабуров, зинда бош, акаҷон. Сабурова апаҷонива, зинда бошӣ. Qayerdan olamiz? WhatsApp bilan olasiz, akajonlar. WhatsAppga salom yozasiz, sizga bilet boradi. WhatsAppimiz, to'rtta WhatsApp qo'yganmiz. Hozir tojikcha ham gap mezanim, бародарҷон, o'zbekcha gap zanim. To'rtta WhatsApp qo'yganmiz, yana hali videolar chiqadi, yana ikkita или uchta yana qo'shamiz, oltita или yettita WhatsApp qilamiz. Nima uchun, akajonlar, qarang. Xo'sh, bir marta shuni qildim, bir WhatsApp qo'ygan edim, birta WhatsApp, bilet sotdim, ko'p bilet sotdim, keyin WhatsApp blok bo'ldi. Odamlarni yo'qotdim, klientlarni yo'qotdim, odamlar meni yo'qotdi. Bir xil граница dan граница ga o'tib o'tib, bir aka aytdiki: "Men bilet olgan edim, o'yin qachon o'tadi, nima bo'ldi, yana bilet olganim kelyapti, WhatsApp ishlamayapti", dedi. Keyin qaramanki, o'sha blok WhatsApp bilan bilet olibdi. Shu uchun, akajon, bu biron WhatsAppimiz blok bo'ladiku, yana новый WhatsAppimizga yozasiz, meni topasiz. Чтобы xayol qilmanglarki, чтобы men o'zim blok qildim WhatsAppdayu, qochib ketdim, shunaqa fikr qilmasan deb, to'rtta, oltita WhatsApp qilamiz, чтобы birtasi blok bo'ldi случайно, ikkinchisiga yozasiz, biron muammo yo'q. Meni hamma vaqt topasiz, hamma vaqt men aloqagaman, xulosa. Барои бародарҷон, ман WhatsApp бисёр дорам, худо медонам, ки иш маҳкам шуд, блок шуд, дигар иш катим алоқа буроин қатима ягон муаммо нест. Фақат ами дар WhatsApp навистен, салом навистен, любой чи навистен, ду точка шид, значит, ваки WhatsApp кор кардеса, иншолло, ҷавобша мегирем. Фақат одам бисёр навистеса, ин сабаб. Ҳозир bizda ikkita WhatsApp bor. Ha, иншолло, WhatsApp o'sha WhatsApplarni сохранить qilib qo'ying, tamom. Faqat kim bilet oladi, bir WhatsAppga chekni jo'natsa, tamom, bir WhatsAppdan chek bilet bordi sizga, tamom. Ikki WhatsAppga, WhatsApp bilan bilet olmanglar, akajonlar. Agar ikki WhatsApp, yana meni ikki, bir chekni bir WhatsAppga yana oldingiz, yana отправить qiling, farqi yo'q, akajon. Shu to'rtta WhatsAppga ham отдельно отдельно chek jo'natsangiz, bilet boradi. Просто Shu bir chekni hamma WhatsAppga jo'natmang, akajon, ki мошенничество bo'ladida. Aka, beril Telegram ҳастми? Бале, Телеграм ҳаст, Телеграм ҳаст. Финал bu o'yinmi, aka? Final bu yilmi, aka? Harakat qilamiz, tezroq, tezroq qo'ying, akajon, finalni. Xo'p, aka, удав билет банти телевизор буд, нашид идов билет гирифтем, ба суми додагӣ худат ба омедем айданғара. Иншолло, сабру апаҷон, иншолло, иншолло, худо кунам. Ма ҳамин касе ки дар бозӣ ма меоя, особенно модарои азиз, дар бозӣ ма дар пеши мардум мегзарам, меоен, иншолло бепадарка намерем, худо хоҳад. Ҳеҷ натонистум, 100 сумӣ боша, 50 сумӣ боша, метем, ки ҳами ҳеҷ натонистум. Хай, иншолло, ки ишта ки дидем, ҳама дар дури залда сюрприз кардем. Иншолло, бози оянда бо иншолло ҳаракат мекунем, бо ягон сюрприз дига кунем. Ҳазор раҳмат ҳаматона, кота раҳмат ҳамаизга, кота раҳмат поддержка учун. Фақат илтимос, хайр deb oling, nima desangiz, o'sha haloling keladi. Зинда бошед, бародарҷон, ҳазор раҳмат. Як борга, шербачако, ба ҳама шумо мерасонам дар бораи ҳамин ситуация. Касе ки ҳаматон хабар дорем, дар Россия шидагӣ, яъне як бародари моро куштан, майда кӯдакчаи моро, яъне куштан. Ҳамин сабаб, акаҷоно, бисёре мо қаҳр кардистем, бисёре мо ғазаб омадагим. Худтона биқапен, акаҷоно, худмона биё биқапем. Агар ягон сухан хай бигем, хушрӯ гуфта бифаҳмонем. Ҳо, особенно блогеро ҳар гапҳои ҳархела нагем, барое ки мардуми, особенно мо дар инҷа мешинем, дар кресло мешинем, ман пешон любой чи мегӯм, ман любой ҳақоратам мекунам, вайора, например, любой чи мегӯм. Уҷа мардуми ғариб, мардуме ки дар хунукӣ кор мекунанд, мардуме ки дар уҷа азоб кашида кор мекунанд, ваё азоб мекашанд. Иншолло, ки ҳамин сабаб ман барои чи видео накардам, ман бисёр фикр кардам, видеое ки ҳам хеле чун накардам умуман, ки чун видео кардани ма кади ягон кор, ягон чи намешавад, ягон беҳбудӣ намешавад. Ира фақат, иншолло, ки мақомотҳои худмон қатъи мақомотҳои Россия, иншолло, чораю, яъне насиса мебинам. Яъне як хел бачаҳо ҳастанд, қаҳр ғазаб кати мумкин ягон кор кунанд, ай саршон ягон чане ки. Илтимос, акаҷоно, худтона биқапен. Иҷа падаратон, падаратон, модаратон, фарзандотон, занотон, хоҳару апаотон, ҳамаи шумо, ҳамаи ҳамо шуморо, дасти шуморо нигоҳ карда местанд. Мабодо ба сари шумо ягон чи шавад, ёра кӣ нигоҳ мекунад, кӣ мехӯронад, кӣ мепӯшонад? Сабаб худтона фикр кунед, биқапен, барое ки ҳамин хел, яъне тақдир ҳам хел буда. Ҳамин сабаб, акаҷоно, худтона биқапен, ба ҳар раҳ наравем. Брат, нав ман гирифтам билет. Гап нест, акаҷон. Акаҷон, ҳазор раҳмати калон барои дастгирӣ, миннатдорум. Ҳама аз як кота раҳмат. СМС ҳаракат qilaman ки СМС nima qilay, keyin успеть qilmoqdiman. Nima uchun ki birta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, besh kanal bilan efir qilyaptiman, besh kanal bilan efir qilyaptiman. Xohlasiz bu kanalga, xohlasiz bu kanalga kiring, tomosha qiling, hammaga efir qilyaptiman. YouTube bilan efir qilyapman, YouTube bilan ham. Aka, salom. Va alaykum salom. Salom alaykum, salom alaykum, akajon. Samandar, зинда бош, акаҷон. Салом алайкум. Қачон o'yin? Худо xohlasa, akajon, o'yin qo'yay, xabar beraman. Salom. Va alaykum salom, usa. Va alaykum salom, akajonlar. Akajono, kimni salomini alik olmadim, mabodo ko'rmadim или успеть qilmadim, kechirasiz, akajonlar. Va alaykum salom. Hammangizga katta rahmat. Men вообще, nima deydi, ikki qo'limni ko'targanman поддержка uchun. Katta rahmat hammangizga. Yaxshi gap, layk, уже o'sha videoni reklamaga urdim, уже qancha layk olibdi, bilmayman, 15 mingdi, 20 mingdi, bilmayman, yodimdan chiqib ketdi. Shuncha layk olgan ming, qarang, qancha siz поддержка qilasizlar. Katta rahmat hammangizga. Inshaalloh, obuna bo'ling kanallarga. Birta moshin yana поддержка, layk, комментарий, repost, hammasiga uchun birta moshin yana подарка qilaman. Nechta moshin bor? 31 ta moshin bor. Birtasi, akajonlar, layk, поддержка uchun qo'yganmiz. Salom alaykum, Behruz калон, сози хуби, корот хубай, падару модар созай хубай, зан калон. Акай Муҳаммад, акай Муҳаммад, зинда бошӣ. Акай занкалони ман ҳамҷода ҳастӣ? Во алайкум салом, шукри Худо, мешавад, зинда бошӣ, акаҷон. Акай занкалон дорем ҳамҷа, фақат занкалон менависад. Худо нигаҳбон, акаҷон. Шукри Худо, ҳамҷа ҳастем, ҳамҷа ҳастем, шукри Худо, ранги худ чида гаштем. Ака, занкалон шида не, просто ам хелда, акаҷон. Худо нигаҳбонтон. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо. Кота раҳмат ҳамаи. Тоҷикчам гапраман, узбекчам гапраман. Ака, яке мошин занем, иншааллоҳ, мешавад ки сумша гирем? Албатта мешавад, акаҷони ман, албатта мешавад. Ким хоҳласа мошин, ким хоҳласа пул. Агар шоҳоҷоиза бурса, фақат шоҳоҷоизани o'zini olib boramiz, topshiramiz. O'zbekistonga, Tojikistonga o'zini beramiz. Keyin agar xohlasa, sotsa, qaysi qo'yamiz, kim aytamiz, kim sotib olsa, pulini beramiz, farqi yo'q. Hozir, бародариҷон, ёкин як хабари дига шумо бирасонам. Касе ки ай 20-та бисёр зиёд доштак билет, шумо хабар дорем, ки дар WhatsApp чекотонро рӯй кунед, ятаи дига билет бо подарка меравад. 100-та дошта бошем, панҷта билет подаркаи бози нав меравад. Айшоти ки, айшоти ҳамо акае ки хонара задагиай, шербачако, айшоти ҳамо. Ҳозир бо худо хоҳад, бо инаи хонара пулша мегирем. Гуфтестай ку, ма акара фаҳмондум, хай, пулша мегирам. Бо иншоалло ки пулша ки додемша, бо қай дигар мега, бо мардумда иншоалло ки хайр мекунам. Просто барои билетгиро мега, хайр мекунам. Ҳамин сабаб, акаҷоно, дастгирӣ кунед. Иншоалло, худо кунад, кам хел одамои даст ба хайр хона бурд кунанд. Иншоалло ки айлавош хайр кунанд. Ака, ман ака бисёр одами касалӣ буда, чӣ хел буда, намедонам. Акаҷоно, мегам, ман ҳамин хонаро ки задам, пулша мегирам, хайр мекунам. Ҳамин хонаро иншоалло ки пулша хайр мекунам. Ҳамин сабаб, акаҷоно, ки намедонам, ки да хайр мекунад, чӣ кор мекунад, намекунад, таваккал ба худо. Ҳамин чизе ки дар шумо хайр мекунад, иншоалло ки ман шумода мерасонам. Акаҷоно, ассалому алайкум, хайри кеча. Ва алайкум салом, апаҷон, соғ болин, соғ болин, хуш келибсиз, апаҷонлар, акаҷонлар, хуш келибсиз. Yangi yilga bo'ladimi yoki keyin, aka? Rahmat, Ravshanbek akajon, harakat qilamiz. Bu faqat Ollohni qo'liga, sizga, akajon, sizni qo'lingizga, akajon. Faqat Olloh shu ishimizni nima qiladi, akajon. Bu qimor deydi, bu nima deydi, akajon, bu kim nima nima aytsa, akajon, men faqat shu o'yinni xayrli o'yin deb qo'yganman, akajon. Shu o'yindan biron odamga xayr qilaman, biron kambag'al odam yutadi, biron nodor yutadi, bu inshaalloh ki xayr bo'ladi. Akajon, albatta, albatta, шинохтум, akajon, шинохтум. Рости гап, акаҷон, номта фуромӯш кардам. Ака Ҳикматулло буд номуд, акаҷон, ё фуромӯш кардам, ака? Акаи занкалоном, бовар ки хеле шид, наменависӣ на комментариҳо да. Энди финал қачон? Худо хоҳад, иншоалло, финал qoya xabar beraman. Иншоаллоҳ, ҳамага насиб қилсин, иншоалло, иншоалло. Акаҷонлар, акаҷонлар, илтимос, bir xil odamlar kommentariyaga yozadi ки: "Салом алейкум, мардум, чӣ хел, созен, хубен?" Салом алейкум, Борисҷон. Акаҷонлар, bir xil odamlar kommentariyaga yozadi ки: "Men chek отправить qildim, bilet kelmadi." Akajonlar, iltimos qilamiz sizdan, iltimos qilamiz. Tojikistondan hamma biladiki, Tojikiston уже давно o'ynaydi shu o'yinda, biladiki, shu chekda отправить qildi, sabr qildi, inshaalloh, bileti keladi. O'zbekistonliklar bolalar chekda отправить qiladi, biron soat ждать qiladi, keyin kommentariyga yozadiki: "Menga bilet bermadi, menga nima uni." Akajonlar, kim birinchi marta o'ynayapti shu o'yinlarga, iltimos, akajonlar, faqat chekni WhatsAppga jo'nating, sabr qiling, iltimos. Novgodak biletlaring boradi, обязательно, обязательно, akajonlar. Agarki bu biron yolg'on edi, biron mошенничlik edi, akajonlar, men efir qilmaydim, men tojik karta, o'zbek karta qo'ymaydim. Akajonlar, siz bilasiz, men tojik karta qo'yganman, meni dokumentim bor, litsenziya bor, ЖДМ bor, men налог topshiraman, akajonlar, hamma nazoratgamiz, akajonlar. Shuning uchun kim bilet oladi, iltimos, faqat xayr deb olsin, akajonlar, xayr deb olsin. Yutish meni qo'limga emas, akajon, faqat Olloh sizga bersa, o'shani olasiz. Agarki yutmasang, akajon, norozichilik qilma, akajon. Men faqat aytdimku, xayr deb oling, Ollohdan, Ollohga takya qilib oling. Agar siz yutmasmadingiz, boshqa odam yutdi, значит, u odam слишком o'sha pulga muhtoj, слишком o'sha pulga muhtoj, слишком o'sha moshina taqdiriga, o'sha moshina, o'sha pul taqdiriga Olloh qo'ygan, shu uchun o'sha yutadi. Akajonlar, xafa bo'lmanglar, biron shunaqa bo'lmasa, akajonlar. Hozir katta rahmat. Alo, akay Sumbek, Muslimbek akajon, мебуда, баъд точка, баъд. Салимбек буда, бароям, акаҷон, байнаш холӣ буда, хай, хондум. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Ва алайкум салом. Салом алайкум, акаҷонлар, укалар, хуш келибсиз. Хуб, салом алайкум, бародари ҷон, азор раҳмати калон, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ака, билет примерно чанд монда? Ҳоле ҳаст, акаҷон, ҳоле бисёртар билет монда. Билети бисёртар ихто медонем, билет арзон, 8 сомонӣ, ҳамин сабаб билет бисёртар мешавад. Фақат и бозид, акаҷоно, хайр гуфта мегирен. Ай чӣ сабаб ки билет бисёртара, акаҷоно? Шоҳсанам, ассалому алайкум, ҳамага омад ба бу ҳақиқӣ o'yin. Ko'k moshinni men haydab yuribman mazza qilib. Ana, Shohsanam apajon, salom alaykum. Va alaykum salom, apajon, xush kelibsiz, apajon. Ин акаҷонлар, апаҷонлар, Ютубка апаҷонimiz yozdi. Katta rahmat поддержка uchun. Shundoq kim yutadi mengam, kim yutgan moshin, kim xona, kvartira, pul, iltimos qilamiz, shu kommentariyaga kiring, biron narsa yozing, чтобы odamlar ko'rsa, shu на самом деле shu odam yutgan deb biron fikr qilmasa, iltimos qilaman. Kim yutgan, beze to'rtta yutgan, kvartira yutgan, moshin yutgan, pul olgan, iltimos qilamiz, hamma kommentariyaga yozing, inshaallohki. Rahmat, bu поддержка bo'ladi. Shohsanam opajon, katta rahmat sizga, men minnatdorman. Men o'zbekistonlik bolalarga, opalarga, onalarga, hammaga minnatdorman. Men bordim, yaxshi peshvoz oldilar. Просто bu birinchi marta shu tarix nima, YouTubega birinchi marta O'zbekistondan Shohjoda yutdi. Bu opamiz ham birinchi marta shunaqa peshvoz oldi. Men biron shuncha moshin topshirdik, qimmat qimmat moshin topshirdik, shuncha поддержка qildilar, zo'r поддержка qildilar, lekin birinchi marta shunaqa поддержка birinchi marta bo'ldi. Shu karnay, surnay, buncha расход i, bu дорожка qo'ygan, bu расход, hammasi расход, hamma bunaqa qilmaydi, akajonlar. Katta rahmat, opajon, bu вообще легендарный bo'ldi. Hamma nima qilyapti, поддержка qilyapti. Akajonlar, opajonga obuna bo'lganman, Instagramga obuna bo'lganman, kiring, yana подписаться qiling, layk bosing videolarga, opajonimizga videoni, yana moshinni video ham qo'ygan. Hammaga rahmat поддержка uchun. Salom alaykum, mardumi Tojikiston zinda бошин. Азор раҳмати калон, апаҷон мунавис, сезга ҳам раҳмат. Соғ bo'lин, апаҷон, соғ bo'lин. Ин апаҷон, ина бо главный сурати мошин мондагӣ. Хуб, ассалому алайкум, акалар ҳам yaxshi niyat qilsin. Va alaykum salom, раҳмати калон, корат ва диҳад, иншолло, иншолло. Зинда бошин, ҳазор раҳмат, мардуми Тоҷикистон зинда бош. Салому алайкум, ва алайкум салом, зинда бош, ҳазор раҳмат калон, миннатдорум, миннатдорум. Ба фикрам, ин дафъ мардуми Тоҷикистон хафа намеша. Барои чӣ? Мардуми Ӯзбекистон бисёре баъд билет гирифтаистиянд, 70 фоизи билетома Ӯзбекистон гирифтаистиянд. Ҳаракат кунед, мардуми Тоҷикистон, ҳаракат кунед, тезтар бо шумоам билет бигиред, шумоам бурд кунед. Мардуми Тоҷикистон аи бозин, ба фикрам, мардуми Ӯзбекистон бисёр бурд мекунанд. Ҳаракат кунед шумоам, ака, укалар. Бу o'yinga O'zbekistondan почти 70% biletlarimni O'zbekistondan olyapti. Shuni aytyaptimanki, tojikistonliklar, harakat qilinglarki, bu o'yinga, новый o'yinga o'zbekistonliklar ko'p yutadi. Nima uchunki, 70% biletlarni hammasini O'zbekistondan olyapti. Harakat qilinglar. Salom, aka, o'yin qachon? Va alaykum salom. Xudo xohlasa, aka, Telegramam bor, Instagramam bor, WhatsAppga yozing, Instagramga yozing, Telegramni отправить qilamiz, akajonlar. Harakat qiling, inshaalloh, bilet oling, bilet bor, akajonlar. Faqat biron savol bo'lsa, ответ bermadim, WhatsAppga yozing, Instagramga yozib qo'ying, обязательно bilet javob beramiz. Bilet ba shumonba pul partoftam. Xo'p, aka Otabek, inshaalloh ki, sabr qiling, bilet olmayadi. Chek faqat ro'y qiling. Kim chek отправить qiladi WhatsAppga, keyin bilet boradi. Pul to'lov qildingiz, обязательно chekini WhatsAppga jo'natingiz. O'zbekiston hamga tavsiya qilyapman. Qoshlariga ham, aka, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Otajonov, Otajonov, zinda bo'sh, zinda bo'sh. Sog' bo'ling, Jasurbek, katta rahmat. Hammangizga rahmat, hammangizga rahmat. Akajonlar, katta rahmat. Siz kommentariy yozasiz, siz поддержка qilasiz. Особенно YouTube reklama qiladi meni. Kim xohlasa, YouTubega kiring, Behruz TJ. Hozir Behruz TJ uring, obuna bo'ling kanalimizga. Обязательно YouTubega obuna bo'ling. Bilet soni qancha? Akajon, kim soni biletni so'rabdi, akajonlar, men aytib chiqamanki, akajonlar, arzon o'yin, birtasi 11 000 so'm, qimmat emas. Faqat 10 tasiga birta подарка yana. 10 ta olasiz, 10 000 so'm bo'ladi. Birtasi 10 000 so'm tushadi sizga. Shu uchun, akajonlar, ko'proq bilet boradi, bo'ladi, faqat xayr deb oling, akajon. Bu xayrli o'yin, akajon, bilet ko'proq bo'ladi, mashinam ko'p, akajonlar. Количество biletini kim количество bilet ko'rib bilet oladi, menikidan olmaydi. Nima uchunki, menikidan bilet ko'p bo'ladi, просто arzon. Bu o'yindan hammaga yetsa deb, hamma olsa deb qo'yganmiz. Ana, xohlasangiz, kim kam bilet xohlasa, bir ikki kundan yana birta o'yin отдельно qo'yamiz. Unga 2000 rubllik o'yin bo'ladi. Kim xohlasa, marhamat, o'ynasa. Unga moshin kam bo'ladi, 2000 rubllik o'yin bo'ladi. Nechta bilet bo'lsa, hammasi o'ynaydi. Просто, akalar, moshin kam bo'ladi, prizlar katta bo'lmaydi, faqat moshin bo'ladi u joyga. Kim xohlasa, marhamat, подписаться qiling. Yana hali videolarni tayyorlayman. Bilet ҳаст? Бале, акаҷон, билет ҳаст, акаҷон. Салому алейкум, бародари ҷон, ҳама каса ҳазор раҳмат кардам. Билет ҳаст, гирифтан гирем, мардуми Ӯзбекистон, мардуми Тоҷикистон, билет бор, олингиз, акаҷонлар. Хуб, номери WhatsApp гап зан. WhatsApp он, акаҷон, +992 206 61 62 62. Бо номерои Ӯзбекистонмон +998, хош, 930 03 91 46. Охир телефонома ҷавоб наметӣ. Айрата як чишидам шогирдота, ки қатъи суҳбат кунем, номерота надодан. Худам телефон накардӣ, чӣ кунам? Ба ҳамирем, ки дар калон дорем, калон дорем, неки ай калон ҷавоб намета. Зинда бош, акаҷон, ҳазор раҳмат, акаҷон, худованд нигаҳбонтон бошад. Акай Занкалону, иншоалло, ки ма охи давудав ису давудав бо бисёр WhatsApp худам ҷавоб метиҳам. Мумкин попал нашиди набошам, худам ҷавоб медодам. Иншоалло, WhatsApp да нависамон, иншоалло, ҷавоб метиҳем. Чуван, акаҷон, насиби Худо хоҳласа, yana shoh joizalarni O'zbekiston yutadi, inshaalloh. Inshaalloh, Shohsanam opajon, nasib qilsin. Yana, Xudo xohlasaki, O'zbekiston borsa, inshaalloh, shunoq, nima deydi, shunoq kutib oling, shunoq shu поддержка qiling shuni. Dang dung, просто вообще zo'r bo'ldida, zo'r peshvoz oldi opamiz, katta rahmat. Shunoq siz ham kim yutsa, shunoq peshvoz oling, zo'r bo'ladi. Rahmat. Shu o'yinga bilet ha, o'yiningizga bo'laversin. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Обязательно kim bilet oladi, обязательно shu o'yindan, обязательно shu o'yindan bilet sizga boradi. Bu xayrlik o'yin, akajonlar. Bu o'yinni men остановить qilmayman. Bu o'yin boradi, akajonlar, дальше bo'ladi. Kim yutadi, nima yutadi, olib borib topshiramiz. Xo'p, bu safar Spitamenga langar ota yutadi moshinlarni, inshaalloh, inshaalloh. Kim yutsa, inshaallohki, o'sha halol berak. O'zbekistondan yutadi, Tojikistondan yutadi, qaysi joydan yutadi, faqat, akajonlar, rozi bo'ling. Buni Olloh beradi, akajon. Bu meni qo'limga emas. Faqat men sababchi bo'laman, akajonlar. Men sabab bo'laman, barodarijon, man sabab mesham. Sabab bo'lamanki, shu moshinni siz yutasiz. Faqat qarang, men shu o'yindan foyda olaman. Иногда foyda olaman, иногда zarar bo'ladi, иногда reklamaga ko'p boradi. Или foyda olaman, или zarar olaman, farqi yo'q. Bu sizni pulingiz bo'ladi. Например, shuncha pul o'yindan men отдельно qilaman, aytamanki, например, shuncha bilet, shuncha pulni, например, shu 20 ming somon или 50 ming somonni men отдельно shu o'yindan foydani olaman deb qo'yaman. Agar долго bo'lsa, o'sha pul reklamaga boradi, o'sha pul расход bo'ladi, например. Agarki darrov bo'lsa, o'sha pul menga qoladi. Farqi yo'q, akajonlar. Shu любой o'yin qo'yadigan faqat o'zini foydasini отдельно qiladi, keyin o'yinni qo'yadi. Shu uchun, akajonlar, остальный qancha pul bo'ladi, qancha moshina qo'yamiz, akajon, hammasi sizniki bo'ladi, akajon, hammasi sizniki. Biron bira через ham qilmaymiz, через ham qila olmaymiz, biron odam через qila olmaydi. Faqat, akajonlar, Xudo insof bersin hammagaki, o'sha pulni bersada. Bo'lsa az Xusurbachajon, хуш омадӣ. Инҷа ба фикри модартам қатъи хоҳарат тамошо кардестай. Шарт набуд, ки номи ҳамон чиза бигирӣ. Ай вай, просто падару модару дар инҷа ҳаст, апаву хоҳару дар инҷа ҳастай. Мебинанд, чӣ хел мешавад, дуруст, тоғрӣ намегиранд. Хай, фаҳмидӣ мара. Ман ами ядрӯзада панҷ дона харидагиам, рӯзи бозиро намедонам, барои ҳамин пурсидаистам. Иншолло, акаҷона, ҳаракат мекунем, рӯзи бозиро монем. Касе гап дора, марҳамат, дар личка бинависед. Хай, номерои Тоҷикистон дорем, номерои Тоҷикистон бинависед. Чӣ дар кор қафои парда истода гап мезанед? Хоб, хай, як хел мурғои ҳастанд, бигем, яъне чӣ мегӯям, хоини ватан ҳастанд, ай қафои ҷаноб гап мезананд: «Мо чием?» Мора гап задан мегирам. Хай, гап задан гирем. Касе ки ай қафои ҷаноб именно гап мезанад, рӯзаш меяд, иншоалло, кашида сар метиҳем шаву, иншоалло, вақти соат дора. Хайку, бароям шабачако, ҳазор раҳмат барои одамое, ки ватани худша дӯст медорад, ҳазор раҳмат одамое, ки бародарои худша дӯст медорад, ҳазор раҳмат одамое, ки мардуми тоҷику мардуми Ӯзбекистон, ҳамин мардуме, ки ҳамин хубан, ҳамаро дӯст медорад. Ассалому алайкум, акай Бехрӯз, бозӣ мешавад? Во алайкум салом. Кай мешавад? Во алайкум салом. Худо хоҳад, иншоалло, ки ба наздики рӯз бозиро мемонем. Зинда бошед. Ӯзбекча гапирем? Хоб, ӯзбекчаам гапирам, акаҷон, иншоалло. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум салом. Салом алайкум, ака, ukalar. O'zbekcham gapiramiz, tojikcham gapiramiz, akajonlar. Harakat qilaman. Hozir ko'p tojikcha kam gapiryapman, hozir ko'p o'zbekcha gapiryapman. Shu uchun man gap надорам, именно худта занг номрота бугу, занг. Хоб, ака, дар он вақт дар номерои 885 80 80 80, акаҷон, занг занед. 885 80 80 80, акаҷон, дар ҳамин телефон аёле. Бахшид, акаи Бехрӯз, зинда бошӣ, миннатдорум, Худо нигаҳбон. Акаҷоно, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Ҳеҷ гап не, акаҷоно, ҳама 100%-ай. Бародарҷоно, илтимос мекунам, як хелтон нав медорен, якум бор медорен канали маро, намедонен чӣ канала. Акаҷон, илтимос, аввал бидорен, тамошо кунен, илтимос мекунам, баъд ягон гапи нито бизанед. Хайр, медонам, бози як хелтон ай дигар бозиҳо гирифтагиан, ай бозии ман гирифтагиан, мумкин бурд кардаги нестен, мумкин ай дигар бозиам бурд кардаги нестен. Хуш, привет говорит, привет, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Ҳамин сабаб, акаҷоно, бидурем, ман ягон касда бадӣ надорам, ман ягон касда бадӣ надорам, на конкурс бозда, на ягон каси дига, да ягон каса бахилиам надорам, акаҷоно. Фақат илтимос мекунам, акаҷоно, ҳамин ҳаматон рост кор кунед, хушрӯ кор кунед, иншоалло, ки Худованд метатона. Салом, ва алайкум салом, салом алайкум. Ман ҳамин худам, акаҷоно, худам ҳамин эҳсос кардам, бовар, Худо тор сардай. Ман ҳамин бозиро хел гузарондам, чёткий карда гузарондам, ҳаракат кардам, ки чёткий шава. Бовар ки, акаҷоно, Худованд худаш туғрӣ кард. Бовар, Худованд худаш туғрӣ кард, ки мара бародарое, ки буромад, бо дастгирӣ кардан дар ҳамин бозим. Бовар ки, акаҷоно, бовар ки, ман ай бозӣ қарздор шида будам, лекин бо бародаре буромадан, ки дастгирӣ кардан, одамое, ки мошин бур кардаги, одамое, ки хона бур кардаги, бо дастгирӣ кардан. Бовар, Худованд худаш туғрӣ кард. Ҳамин чӣ хеле ки ман ҳамин чёткий кор кардам, ҳамин тоза, ягон бехатогӣ ҳаракат кардам, хато накунам, иншоалло, Худованд худаш туғрӣ кард. Ман миннатдорам. Бовар ки, ҳамин бозим зури бад гузашт, пеши мардум нагузашт, бо ин одамо ура ка дастгир кардис. Ҳамин сабаб, акаҷоно, шукр мекунем, акаҷон, шукр мекунем ҳамештам. Хуш, қайрдан сиз, ака? Мен Тоҷикистондан ман, акаҷон, Тоҷикистондан ман. Билет ҳаст, мегирем, иншоалло, билет ҳаст. Бехрӯз теҷи бомба кустик масен, иншоалло, sizгам пролетардан оланлар салом. Ва алайкум салом sizга. Пролетардан, пролетара метро боша ё? Хуб, соғ болин, соғ болин, апаҷон. Хурем Султон апаҷон, кота раҳмат пазишкавачон. Салому алайкум, акаҷону, салому алайкум, ака, укалар, ҳамага раҳмат. Ҳозир занг бизанем, ҷавоб те, илтимос. Хуб, баъди эфир обязательно, акаҷон, обязательно, чоне, ё дар ватсап бинависед, иншоалло, ҷавоб метиҳем, акаҷон, чоне. Салому алайкум, бародарам, пешравита мехоҳам. Ва алайкум салом, ака азизҷон, зинда бошӣ, миннатдорам, акаҷоно. Ҳамин ака нав як чи навис, аёд доп кун, акаҷон, добавить кунам. Ман Инстаграм запрос бисёр рӯй кардистам. Агар добавить кунам, як, ду, се, чорта Инстаграм дорум, ман қатъи еле еле гап зестам, успеть накардастам. Ман иншоалло мошин кати отдельно дорим, мошина шита, баъд қабул мекунем, чақчақ мекунем, барое ки инҷа да аккаунтҳо добавить карда истодагиан, ами рӯй кардастам видео запрос. Акаҷоно, ман яктонро қабул кунам, маҷбурам ҳаматонро қабул кунам, барое ки худо медонед, ки агар як одамро қабул кардам, маҷбурам ҳаматонро қабул кунам, ки ягонтон хафа нашем. Барои акаҷон, илтимос, хафа нашем. Худохоҳ, эфир мебурам, бо отдельно канал канал кати қабул мекунам. Вақте ки як канал кати эфир биромадем, иншоалло, ки будурем, қабул мекунем. Ина Ӯзбекистон олға каналай. Хуб, Берӯз тиҷи, хуб, 10. Беҳрӯз оригинал, Беҳрӯз 03 тиҷи кати эфир кардем, се чорта канал кати. Оли Беҳрӯз тиҷи 01 ҳастай, 87 000, 89 000 подписчик шидагиай. Хуш, бо ҳастай Беҳрӯз чорта н ҳастай. Хуш, Беҳрӯз бомба 03 боша. Хулоса, як 20-та канал дорум, ҳамаша иншолло мебинем. Салом алейкум, салом алейкум, пожалуйста, говорите по-узбекски. Обязательно, Бехрӯз, ҳамном мекунанд, акаҷон, узбекски гапирамиз, узбекча нормально гапирамиз, албатта, дастгирӣ мекунем. Хоб, акаҷони ма, зинда бош. Абубакр, раҳмат калон, кота раҳмат ҳамаизга. Чанд сум билет, номери деке чанд? Номерои Душанбеси ҳамо 885 380, яъне ватсап мон боша, акаҷоно, +992 206 61 62 62 ҳаст. Бо дар Инстаграм ҳаст, дар Ютуб ҳаста, акаҷоно, дар главный Ютуб 915 28 28 91 ам кор мекунанд. Хуш, салом алейкум, ака, укалар, салом алейкум ҳамаиза, кота раҳмат поддержка учун. Qoraqalpog'istondan salom. Va alaykum salom, sog' bo'ling, sog' bo'ling. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pesh. Katta rahmat hammangizga, shuncha bilet olasiz, hammangizga rahmat. Вообще zo'r, вообще поддержка бомба. Xudo quvvatun bitta, правильно бошӣ, Аллоҳ худаш ҳамаш тоғри мекунад. Бовар ка, акаҷон, акаи Мусоҷон, зинда бош, миннатдорам. Бовар ка, мегум, акаҷон, илтимос, касе кор мекунад, чёткий, тоза кор кун, иншоалло. Ними нон роҳати ҷон, бовар кун, акаҷон, ними нон роҳати ҷон. Куҷое ки мери, ҳама ҳурмат, куҷое ки мери, ҳама амин. Вообще зур, акаи Беҳрӯҷон, намешава ма як бор қатъи шумо салом кунам? Акаҷони ма, чӯбане, акай ма ҷуч дия деучдия. Хулосам, хеле, акаҷоно, любой время ма Қурғонтепа дорем, акаҷоно, ма шаҳри Бохтар дорем. Любой время, акаҷоно, омаден, ҳамин занг занен. Баъзе вақт рӯзона хов, шав то рӯза кор мекунам, мумкин ягон соат рӯзона хов мекунам, баъзе вақт шав хов мекунам. Ман соати аниқа надорам ховрои ма. Ҳамин ҳушёр бошем, гуфти гапо, хов набошем, ҳамин кор каиса бошем, иншоалло, ки любой ҷода мебинем тун, акаҷоно. Ма бовар ки, бародарҷон, ҳамин навоз рафтари шома гирифтам, омадам, эфир кардесам. Ма ҳама вақт ҳамин сари компютер, монтажҳои видеорам хидм мекунам, суратҳошам хидм мекунам, бисёр Ватсап ҷавоб метиҳем, Инстаграмам бисёр хидм ҷавоб метиҳем, Ютубам ҳамаша хидм, иншоалло, ки ҷавоб метиҳем. Ҳамин чанд қай успеть кардам, ҳозир ҳамаша ҳам хидм кардесам, барое ки бо отдельно одам бигирам, расход бисёр мешава. Худтон медонед, ки бо налог да отдельно, сари ҳар як одам бо налог да месупорам, одам бигирам, исо ойлики вайда месупорам, исо расходи хурду хӯрок бисёри бад мешавад. Ҳаракат кардесам, ки ҳозирам як топ ба по хестан, ма шогирд кам мегираму кам расход кунам гуфта, иншоалло, акаҷоно. Хай, худо кунад, ки просто баъзе одамо мегӯянд, ки пул дар омадеса, любой касаби кор дар любой хел худат одиқ карда бигард, акаҷоно. Не ки, акаҷоно, пули и омадеса, и бедарду миён неста, и пули мардума. Барои ҳамин сабаб, акаҷоно, таъкид карда кор мекунам, ки ҳамин бозим, акаҷоно, ки ман бозима гузарондум, бовар кунед, акаҷон, худо тори сада, бовар кунед, ман чанд қай ки мошин буд, дар бозӣ мондум, ягон шай бозиам нагирифтам. Ҳамин чанд қай ки пул билет савдо шид, чанд қай ки мошин харидам, мондум. Даҷи як мошине ки Нисан буд, охиронгиша пулша додагӣ набудам, 35 000, 40 000 додагӣ будам, 40 000 дигаш мондагӣ буд, 60 000 дигаш. Ина ҳозир ҳол додагӣ нестем. Ина ҳозир ҳар рӯз ака мега, камкам рӯй карданги. Мегум, хоб, ина ҳозир ин дина буд, 2000 ша рӯй кардам, ина бо пага камкам рӯй кардан мегирим ша. Ҳамин сабаб, акаҷоно, ма ҳаракат кардам, ки бисёр мошин монам. Чанд қай ки баъзе касе одамо розӣ шид, нашид, намедонам. Ман ҳам хеле ҳаракат мекунам. Чанд қай билет рафт, акаҷоно, ҳамон қай призоро монда, акаҷоно, мегзаронам, бехафагӣ шава, акаҷоно. Иншоалло, ки ҳамин раҳи чёткий да бошем, иншоалло, бародарҷон, Худованд худаш корҳоро туғрӣ мекунад, барое ки чӣ мегӯям, бо бародарӣ ҳастанд, дастгирӣ мекунанд, иншоалло. 100-та билет олса, нечта билет подарка? Акаҷон, ким 100-та олса, 100-та, 100-та ким олса, акаҷонлар, яна 10-та қошиб берамиз, акаҷон. Билет чанд дона? Билет общий, акаҷон, касе билет мувофиқ призо меша, акаҷон. Ака, от души ҳурмат қиламиз сиzni. Раҳмат, акаҷон, раҳмат ҳамаазга, кота раҳмат, акаҷон. Хуб, шехзанкалон, номрои хитати як салом, масъалаи беҳад муҳимай, акаҷон. Ҳамин сета 80 дастундай, бисёр вақт ҳами ҷавоб метиҳем. Ҳамида бинавис, акаҷон, барое ки ма бисёр вақт ҳами ё иша ватсапа, ё ӯ ватсапа мегирим, истифода мебарам, бо дар бозӣ мемонам. Ватсапа ма худтон медонед, акаҷон, ин ватсапое ки ма истифода мебарам, иқа истифода мебарам, оригинал мешаванд, гуфти гапо, ба бозида бо мемонам ватсап. Ҳамин сабаб ватсапҳои бозӣ бисёр дасти худам дан. Карта номер парто, карта номеро 915 28 28 91 да бинависед, акаҷоно, иншоалло. Ватсап да бинависед, маълумот меравад. Она биё, ҳамҷа ма як канал кати набошам, як Дар ютуб пар инҷа бинависем, мешида боша ҳозир, акаҷоно. Хуш, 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 хуш. Действие на канал наш. Ҳозир мепартам тона. Салом алейкум, ака, ukalar, салом алейкум, akajonlar. Hozir men YouTubeга birta WhatsApp taylay, закрепить qilay. Xush. Беҳрӯз ТЖ. Ина, бародарҷоно. Беҳрӯз ТЖ мезанед. Прямой YouTube мебурад. Беҳрӯз ТЖ урасиз. Боз бу сим-карта интернети ёмон экан. Ина, бародарҷон, Беҳрӯз ТЖ мезанед. Инстаграм мебурад Беҳрӯз ТЖ, YouTube. YouTube бурад Беҳрӯз ТЖ. Ҳозир, ҳозир. Точка доступ ҳамин кати телефон дигарим кор кардиста будаe. Напартофтак. Видео чӣ хел бошад, шабаҷако, эфир қандай яхшиду нағза, эфирум чӣ хела, ман ҳамка эфир кардисам. Хоб, тагои видеода мемонам, акаҷон, тагои видеода мемонам. Хоб. Ин, акаҷоно, Беҳрӯз ТЖ мезанед, ин канал мебуронед, дестен? YouTube. Ина, бародарҷоно, ака, ukalar, YouTubeга Беҳрӯз ТЖ урасиз. Беҳрӯз ТЖ сразу чиқада. Chiqadi, keyin shuni kirdingiz, akajon, shuni подписаться qilasiz. Ko'rdingiz, shuni подписаться qilasiz. Keyin videolarga kirib, shuni layk bosasiz. YouTubega. Bu точка доступ berganman, shuni yaxshi ishlamabdi. Raisa opajon, xush kelibsiz. Hamma xush kelibsiz, akajonlar, akalar. O'yin, xudo xohlasa, finalni qo'yib xabar beraman. Bardarjon, hozir nami ду бор даруш мезанед, лайк мешавад, есина? Ду бор бизанед, лайк мешавад. Баъзе одамо хайҷада мешавад, бо дилак аста, инҷа дилака мезанем. Ҳазор раҳмат калон. Хуб, чутоби созад канал. Салому алайкум, салому алайкум. Салом, o'yin qachon bo'ladi? Xudo xohlasa, va alaykum salom, o'yinni qo'ya xabar beraman. Подписаться qildik. Rahmat, akajon. Farruh akajon, sog' bo'ling. Otangizga rahmat, akajon, sog' bo'ling. Dilmurod, sog' bo'ling, akajon. Hasanov, sog' bo'ling. Hammaga rahmat, akajonlar. Hammatонро раҳмат калон, акаҷоно. Ака Беҳрӯҷон, намешавад, ман як бор иша хондам. Ман мешавад, чубан, акаҷон, як бор қайтон суҳбат кардам, гуфта ки салом кунам. Хуш. Ҳозир хеле намешавад смсро бихонем. Хуш, салом алейкум, салом алейкум. Салом, бозӣ кай сар мешавад? Ва алейкум салом, худо хоҳа, апаҷоним, апаи Раиса, рӯзи бозиро монам, хабар метем тона, насиб кардагӣ бошад, худо хоҳа, иншоалло. Ҳаракат кардастам. Билет нечи дона? Билет общий, акаҷон, количество билетами shu prizlar yarasha, akajonlar. Shu moshinlarni puli chiqadi, keyin aniq qilamiz, qancha bilet bo'ldi, qancha pul bo'ldi, hammasini aniq qilamiz, akajonlar. Bilet ҳаст, бале, билет ҳастай. Хуш, билет ҳаст, гирифтем. Фақат шумо лайкҳоро занед, дастгирӣ кунед, тамом. Хуш. Интернети телефон вообще безеб. Намедонам, ё хира бошанд, чӣ хел бошанд. Хуш. Хоб, хоб, акаҷон, ман гап нестай. Количество билет нагуфтӣ. Количество билет, акаҷон, ака Чарабек, ҳами мувофиқ призо меша, акаҷон. Барои ки пулаш арзонай, 8 сомонай, ай 10 дона бо як дона подаркай, ҳами саба, акаҷоно, ҳами суми мошино мебурояд, суми призо мебурояд. Ана баъд, акаҷоно, аниқ мекунем, чанд қа билет шуд, чанд қа сум шуд, ҳамаш аниқ мекунем, акаҷоно. Барои саба, акаҷон, хайр гуфта бигиред, насиби касе чизе ки боша, акаҷон. Привет. Хуш, чӣ хел акиҷа ман для участия в чате думаете? Псевдоним гуфтеко, псевдоним. Отжимаев. Хуш. Салому алейкум. Бозӣ честный, мардум зинда боша. Ҳазор раҳмат калон, акаҷон. Худо нигаҳбони ҳаматон. Раҳмат калон, ки дастгирӣ мекунед. Як ҷон ташаккур. Икати смс кардан натонистестам. Номерои ватсапи смс кардан натонистем. И каналам намедонам чӣ хел шида, ки нав канал шудагиак. Ҳар каналам, нами канала Шербачико, дар сообществоаш мемонам. Сообщество номерои ватсапа мемонам. Ха, номерои ватсап касе ки намедона: 915 28 28 91 206 61 62 62, номерои Тоҷикистон. Номерои узбекӣ пурсага, номерои узбекӣ ҳам. Ассалому алайкум, ака, ukalar, hammangizga katta rahmat, sog' bo'ling. Nomer whatsappimiz bor, videolarimizga nomer bor. Faqat, akajonlar, iltimos qilamiz, shu whatsappga salom yozdingiz или chek отправить qildingiz, sabr qiling, обязательно javobini beramiz. Shu chekini whatsappga jo'natasiz, sabr qilasiz, 24 soat ichida biletingiz keladi. Qarang, men qanaqa shu nimani bilet отправить qilamiz. Shu kim salom yozadi, shu chek отправить qiladi, smsni qaraymiz, chekini, cheki правильно bo'lsa, ответ bermaymiz, сразу arxiv qilamiz. Keyin arxivdan kompyuter bilan biletni jo'natadida shogirdlarim. Xo'sh, ana kimni cheki неправильно bo'lsa, ответ beramizki, chekini правильно отправить qil. Kim bilet olmagan bo'lsa, javob beramizki, bilet ol deb. Agar kim cheki правильно bo'lsa, bir xilini aytamizki, akajon, sabr qiling, inshaalloh biletingiz keladi deb goz qilamiz или yozamiz. Bir xilini вообще javob bermaymiz, просто arxiv qilamizki, чтобы быстрее, tezroq bileti borsa deb arxivda, arxivga qo'yamiz. Shu uchun, akajonlar, kim chekini отправить qildi, shu chekini отправить qildi, biz tekshirdik, shu ikkita точка bo'ladi, ko'k bo'ladiki, yana ko'k bo'ldi, shu 1, 2, 3 soat или bir sutka turing, inshaalloh bir sutkaga agar bileti kelmasa, o'sha chekni men ochamanku, ochdim, shu soatdan 24 soati ichida biletingiz boradi sizga. Agar 24 soat ichida o'sha paytdan bormadi, yana yozingki, biletim kelmadi, aka, uka, biletim kelmadi deb yozing. Har narsa yozmanglar, iltimos, akajonlar, мошенник deb yozmanglar, kommentariyga har narsa yozmanglar. Nima uchunki, kim мошенник deb aytadi, biror narsa yozadi, men черный qilamanda, akajonlar, men черный qilaman. Keyin kimni черный qildim, u efirimni ko'rolmaydi, finalni ko'rolmaydi, Instagramga meni kanalimni yozadi, meni kanalim chiqmaydi u odamga. Keyin xafa bo'lib yurasiz. Keyin men bilmaymanku, kim bilet olgan, kim chek yuborgan, kim chek yubormagan, men bilmaymanku. Kommentariyga siz yomon yozsangiz, men fikr qilamanki, biron dushmanim, biron yomon odam deb черный qilaman, чтобы boshqa yozmasa deb черный qilaman. Shuning uchun, akajonlar, agar kim biron muammosi bo'lsa, biron chek muammo bo'lsa, bir kun, 2 kun shu siz отправка qilasiz, biz aytamizki, noto'g'ri, shunaqa shunaqa bo'lsa, agar biron savol bo'lsa, WhatsAppga yozing или Instagramga yozing, inshaalloh chorasini ko'ramiz. Faqat kommentariyaga har narsa yomon yozmang, akajonlar. Agar ho'p, biz на самом деле sizni aldadik, sizni biron pulni oldik, bilet bermadik, agar aytsamki, yo'q, men sizga bilet bermayman desam, agar kommentariyaga yozsang, yoz, mayli, men biron narsa demayman, akajon. Agarki siz просто siz chekni отправить qilding, kutib turing, обязательно biletingiz keladi, akajonlar, bemalol. To'rtta bilet oldim. Ho'p, rahmat, aka Anvarjon, rahmat, katta rahmat. O'yin qachon? Xudo xohlasa, finalni qo'yay, обязательно xabar beraman, akajonlar. Hammangizga katta rahmat, hammatondan rahmat, birodarjon. Akam, men biletni, bilet keldi, o'yin qachon bo'ladi? Xudo xohlasa, inshaalloh finalni qo'yay, xabar beraman, обязательно, xudo xohlasa, xabar beraman. Bekzodbek akajon, sog' bo'ling, xush kelibsiz. Hamma xush kelibsiz, akajon, xush kelibsiz, katta rahmat, minnatdorman. Xo'sh, занам ҷавоб наметику занка. Акай Муҳаммадҷон, акай Занкалонов, акаҷон, ман прямой эфир дим, чӣ ҷавоб метиҳем, акаҷон? Ман прямой эфир дим, прямой эфир кардисам, акаҷон. Хоб, прямой эфирга болсам, звонок ҷавоб беролмеман. Хоз ҳозир yana birta WhatsApp, shu O'zbekiston Olg'a kanalimga qo'ygan WhatsAppimiz, Beriz original kanalimga qo'ygan WhatsAppimiz hozir shu telefonga turibdi, efir qilyapman shu telefondan, Ultra L 25dan efir qilyapman. Shu uchun WhatsApp shu telefonga qo'ygan edim, hozir turibdi. Shu uchun hozir efirdan chiqamiz, keyin yana bolalar javob beradi shu WhatsAppda. Ana boshqa WhatsAppimiz bolalarni qo'liga javob berib turibdi. Ho'p, nega bunaqa, tushunmadim, Anvarjon. Хуш, акай, ман билетимга "Ассалом алейкум" deb yozilgan. Anvarjon, hech narsa farqi yo'q, akajon. Bu ism, biletni ismini farqi yo'q. Siz "bel" yozasiz, "лопатка" yozasiz, "salom" yozasiz, "va alaykum salom" yozasiz или biron подарка yozasiz, ism yozasiz, farqi yo'q, akajon, farqi yo'q. Самое главное, akajon, shu biletingiz chiqsa, nima yutsa, akajon, inshaalloh, o'shani olasiz, akajon. Agar kim ismini yozsa, ism yozamiz. Kim ism, agar WhatsAppga ism kompyuterga chiqmasa, biron siz "salom" yozgansiz или "aka" yozgansiz, o'shani olib biletga yozamiz, чтобы без ism bo'lmasa deb yozamiz. Agar unaqa bo'lsa, biron narsa yozmagan bo'lsangiz, shunaqa отправка qilsangiz bo'ladi. Без odi ham yo'qku biletda, farqi yo'q, akajon. Bir xil biletda odi ham yo'q, bir xil aytadi, shuni отправка qil, odi kerak emas deb aytadi. Farqi yo'q, akajonlar, просто пустой ot bo'ladida. Biletni raqami bo'ladi, keyin biletni nomiga пустой joy bo'ladi, keyin telefoningizni raqamingiz bo'ladi, keyin telefon raqamidan keyin o'yinni odi bo'ladi, Behruz Xayr. Nima uchun men Behruz Xayr qo'yganman? Nima aytadi, shu o'zbekcha gapirish, o'shani перевод qiladi, kim biladi, xayrda o'zbek tiliga bu ehson, xayr, Behruz Xayr, Behruz Ehson qiladigan kanal shunaqa deb o'yinni qo'yganman. Shu o'yin Behruz Xayr, Behruz Ehson deb qo'yganmiz, akajon. Nima uchunki meni JDMimiz, meni kanalim Behruz Xayrda, akajon, документальный men печать im bor, собственный, akajon. Men nimaman, shirkatman, собственный shirkatman. Men xohlayman, akajon, pulim bo'lsa, biron narsa chiqaraman, biron o'zimni biron narsa chiqaraman, akajon. Biron носки ni, biron blogni, biron zavodni qila olaman, akajon. Meni JDMim bor, akajon, meni именно печать im bor. Meni печать imdan biron odam agar meni печать imni olsa, boradi, граница dan любой mol mulkni chiqar, kirgizadi, печать ni uradi. Menga nima deydi hali, растаможка si pulini men javob beraman. Shuning uchun печать ni ehtiyot qilaman. Katta rahmat. Shuning uchun men JDM bor, litsenziya bor, hammasi menga bor. Harakat qilamanki, akajon, четкий ishlay, hech kimni aldamay, hech kim menga xafa bo'lmasa. Assalomu alaykum. Va alaykum salom, aka. Meni, ho'p, rahmat, rahmat. Shu uchun, akajonlar, ism shunaqa bo'ladi, Behruz Xayr bo'ladi o'yinni. Boshqa новый o'yinda ko'ramiz, nima qo'yamiz. Ма як мекунам дар мусафеди падар мегӯм, мизанкалон телефонро ҷавоб наметиҳам. Мегӯм, гап нест, акаҷон, иншолло, ҷавоб метиҳем, акаҷон, чуба не, иншолло, иншолло, акаҷон. Ӯи қачон bo'ladi? Худо холаса, финали қоя хабар берам. Бозӣ кай меша, ҳаракат мекунам, акаҷон, рӯз бозиро ману хабар метиҳем. Салому алайкум, яшанг, сог болем. Ва алайкум салом, Шаҳноза апаҷон, сог болем. Ака, дирӯз салом, билет ҳастай, чанд сумай, акай Берӯз? Ва алайкум салом, Сангалҷон, акаҷон Баҳромов. Билет ҳаст, гирифта нагиред, нархш 8 сомона, ай 10 дона билет як дона подарка й. Ака, финал кай? Финал, иншолло, худо хоҳад, рӯзи бозиро мондум, хабар метиҳем. Ма, акаҷон, рӯзи бозиро мондум, ҳамон рӯз да мегзаронам, акаҷон, ҳамон рӯз да мондум, ҳамон рӯз да мегзаронам. Гуфтум, дорам чи хеле бозиро мондум, рӯзи бозӣ, фалон рӯз бозӣ гуфтум, дар кохи Лоҳутӣ, ҳамон рӯз бозиро гузарондум. Барои чӣ? Вақте бозиро мемонӣ, мардум айраҳои дур меоянд, айраҳои дур меоянд. Вақте бозиро отменить кардӣ, мардум айти хафа мешаванд. Хеле кор шудаги, акаҷон, хеле кор. Бардоро медонанд, ки проблема шуда будам, хеле маро фиреб карда будам барои бозиро монда намондам. Хеле шида буд, кору бору безеб шида буд. Ба бозии худ ман ина мондум, рӯзи бозиро мондум, дар кохи Лоҳутӣ гузарондум. Барои чи? Агар ман рӯзи бозиро мондум, бо рӯзи бозӣ мешуд, отменить мекардам. Рӯзи бозии ман ай Ӯзбекистон одам омад, ай Хуҷанд одам омад, хуб, ай Восе, Данғаро, ай тарафи Вахш, ай Ҳисору, ай ҳами бигем, ай худ ким куҷо одам омад. Агар ман рӯзи бозиро отменить мекардам, дигар рӯза мемондум, чӣ мешид, акаҷоно? Ҳам одаму саргардон, ҳам яъне азоби вай дар каллаи ман мешид. Ака, Олға, Ӯзбекистон, Олға, Олға, Ӯзбекистон, савоб болен. Салому алайкум аз Москва. Ва алайкум салом, Бахтиёрҷон, хуш омадӣ. Акам, Аллоҳ розӣ bo'lsin sizdan. Sog' bo'ling, akajon, sizdan rozi bo'lsin, akajon. Занкалон, пешти дарта як бор нигоҳ кун. Гоҳо дегу кавлез гирифта омадагиам. Муҳаммадҷон, акаи занкалону, номи ҷиянам монди чи? Хуб, ё ки номи хузурбачата мондагӣ да, акаи занкалону, да каналат? Не, дар пушти дар нестам, акаҷон, акай, дар пушти дар нестам. Деги кавлез кати эфира тамошо накардеси, агар тамошо, мумкин биён. Ба ҳамаш и квартираро намедонам, акаи занкалону, пас пас гап занамш, ки нафаҳма. Худо хоҳласа, манга машин чиқса, элтимларга хайр, ятимларга хайр эҳсон qilaman, yordam beraman, inshaalloh. Inshaalloh, akajon, xudo qilsa, akajon, xudo qilsa. Не, номи шербачам. Ай, иншоалло, иншоалло, иншоалло. Номи ҷиянча боша, худованди гапо боша, худованд боша, дуруст куна. Ҳам номи Муҳаммадҷон додарам будай. Зинда бошӣ, номи беҳтарин. Оид boshlaylar, inshaalloh, o'yinni boshlaymiz. O'yinni boshlagan, просто finalni qo'yganimiz yo'q hali. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum salom, Dilka opajon, xush kelibsiz, xush kelibsiz. Opajonlar, xush kelibsiz, akajonlar, xush kelibsiz. Telegram kanallarimiz topolmaymiz, akajonlar. Akajon Karomov, WhatsAppga yozing или Instagramga yozib qo'ying, обязательно men отправить qilaman Telegram kanalimizni. Или WhatsAppga отправить yozing, farqi yo'q. YouTube, Instagramga, WhatsAppga tayyor qilganmanda, Instagram, YouTube, Telegram ссылка sini yozib qo'yganman, kanalga obuna bo'lib deb yozib qo'yganman. Bolalarda aytganmanki, kim so'rasa, сразу отправить qil, чтобы hamma подписаться qilsa. Hozir unaqada, akajon, раньше unaqa qilaydim, kim bilet olay deb, сразу biletni jo'natdim, ustiga сразу ссылка sini taylaydim, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram taylaydim. Hozir ko'p agar taylay jo'natsam, o'shani SMSni blok qiladi WhatsAppimizni. Shu uchun har ehtiyot qilyapmanki, blok qilmasa. Unaqa bo'lsa, hammaga yuboraman, чтобы hammasi, hamma подписаться qilsa. Shuni qildim, bir hafta shuni qildim, Telegram, WhatsApp kanalimni ссылка sini tayinladim. O'sha o'tgan o'yinimizda bir haftada или 10 kunga 25 000 bo'ldi подписчик imiz, 25 000. Qarang, сразу ko'payib ketadi. Bir kunga 5000, 10 000 odam menga yozadi. Bir kunga qanchasi bilet oladi, mingtasi oladi, 100 tasi oladi, unaqa bo'lsa, shunchasi yozadi. Bir xil bileti bor, o'yin qachon deb yozadi. Hammasi подписать qilsa, Telegramimiz уже 100 000 bo'lib ketadi. Просто ehtiyot bo'libdimanki, чтобы blok qilmasa. Aka, 10 ta olsangiz, birta sovg'a bilet. Inshaalloh, inshaalloh. Kim bilet olsa, 10 ta olsa, birta yana qo'shib beramiz, xudo xohlasa, kimga nasib qilsa. Faqat, iltimos, xayr deb oling. Xo'sh, o'zbekchani, tojikchani zo'r gapirasiz ekan. Tojik, o'zbek olg'a, ba pesh, do'stlar, birodarlar. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Harakat qilamiz, akajonlar, o'zbekcha gapiray, tojikcha. Bir xil vaqt o'zbekchani tojikcha qo'shib gapiraman, bir xil vaqt shunaqa bo'ladida. Уже unaqa bo'lganman, o'zbekcha ko'p gapirganman, tojikcha gapir, tojikmanku, o'zbekcha ko'p gapirganman, tojikcha gapiraman, ichiga o'zbekcha qo'shaman, shunaqa bo'ladida. Tojiklar bilan gapiraman, o'zbekcha qo'shib ichiga qo'yaman. Xudo xohlasa, inshaalloh, harakat qilamiz, o'zbekcha ham нормальный gapiray, tojikcha ham gapiray, ruscha ham gapiramiz. Просто rus gap, ruscha gapirsam, сразу Instagram, YouTube ushlaydi shuni. Shu uchun harakat qilamanki, tojikcha, o'zbekcha gapiray. Assalomu alaykum, aka, ishingizga, ishlaringizga omad, akam. Va alaykum salom, rahmat, aka Jamshid akajon, sog' bo'ling, katta rahmat, hammangizga rahmat. Boysundan salom, akay Behruz, niyati neki neki yana qachon yana yut yut digar, yana bori digar ҷоиза ба Бойсун мебиёред, иншолло, иншолло. Урал Турақулов, Урал Турақулов, салом алейкум, мардами Бойсун. Ин ака Бойсунdan yozibdi, tojikcha yozibdi. Иншолло, Худо хоҳаса, Худо хоҳаса, иншолло. Салому алайкум, зинда бош, акаҷон. Мардуми Бойсун, зинда бошед, мардуми Ӯзбекистон, мардуми Сурхандарё. Бовар кунед, якум бор рафта будум, ма ҳоли мошина насупурда, ӯ қадар мара пешвоз, қадар дастгирӣ. Бовар ками, мардуми Ӯзбекистон, хай, мардуми Тоҷикистон, хай, мардуми худмонай, хай, ки ҷое ки мерем, намерем, чизе меша, намеша, мардуми худмонай дастгирӣ мекунанд, чӣ намекунанд, хай, худмонай, хайгом чи не. Просто нисбат дигар давлатҳо, ман Ӯзбекистон рафтум, чи таможня да чӣ мегзаре ку, особенно блогерора даҳтаво ҳурмат мекунанд. Ман гап надорам, бовар кун, акаҷоно, даҳтаво ҳурмат мекунанд, гап надорам. Чӣ хеле ки граница дуромадандам ҳурмат карданд, чӣ хеле ки дар дуруни шаҳр, чӣ ГАИ ёш бошад, бо иқиқа ошибка мекунӣ, ягон хато мекунӣ, ту, яъне блогер ё ки Тоҷикистон омадагӣ, бо ҳурматшон дигар, чӣ ГАИ ё бошанд. Бовар ки, ман хатоам кардагӣ бошем, хай, ман мошина ҳай намекунам Ӯзбекистонда, бачаҳо ҳай мекунанд. Хатоам кардагием, ман кардагиам, бо салом алейк, бо чез додагиам, ха, меҳмоне, хушомадед, хато накунед. Бовар, гап надорам, мардуми Ӯзбекистонда, бовар кард, дастам бардоштагӣ, раҳмат, миннатдорум, особенно ҳаматонда. Баъд ГАИ ёда мардуми Ӯзбекистон миннатдорум. Бо як хеле шӯхӣ мекунам, тоҷикӣ кам кам хуш карда гап мезанам. Миннатдорум, раҳмат, мардуми Ӯзбекистон. Хуш, янги ча финал bo'ladi? Yangi yilcha harakat qilaman, akajon. Hamma bu final, akajon, sizlarga qo'lida, akajon. Faqat shu men shu o'yinni qo'yaman, siz bilet olasizlar, men harakat qilaman shu biletni tez yuboray. Siz tezroq biletni oldingiz, o'sha tezroq bilet o'yin bo'ladi. Beruz aka, manga Ilodan Marg'ilondan salom. Va alaykum salom, akay Jalolov, xush kelibsiz. Rasuljon, xush kelibsiz, akajon. Aka, yangi katta pul yutuq qancha? Aka, eng katta pul yutuq, katta pul, agar moshin, agarki moshinni hisob qilmasam, pul shu 10 000 rubl, 5000 rubl, shunaqa bo'ladi, akajon. Ana moshin bo'lsa, pul agar olsangiz, shu hozir bo'lsa, bu o'yinimizga katta, eng katta pulimiz shu 30 000, 33 000 dollar bo'ladi. 33 000 dollar bo'ladi eng katta prizimiz, akajon, qimmat emas. Ana раньше o'yinlarimizga men o'yin qo'yganman, akajonlar, bir yuzu, xo'sh, yigirma, 120 000 dollarga moshin qo'yganman. 120 000 dollarga moshin qo'yganman. O'sha moshinni раньше Hongqi bor ediku, Hongqi qimmat ediku, shuncha pulga sotib olganmiz, o'yinga qo'yganmiz. O'sha moshinni bir biletdan yutgan, bu bir biletdan yutgan, shoh joiza qo'ygan edim, bir biletga yutgan. Shu o'tgan o'yinimizdan olgan ekan beshta, o'nta, shunaqa olgan ekan, yutmagan ekan. Bu o'yinimizga birta olgan ekan, o'sha birta biletdan o'sha shohjo'zani yutdi. Taqdirini qara, qara. Olib borib o'yiga topshirdik. Yana videolar bor, yana ko'ringlar, men kimga topshirganman. Shu katta qimmat moshin o'sha edida, o'sha moshinni birta biletdan yutgan. Ho'p, bugun yana oldim biletni. Sog' bo'ling, akajon Xayriddin, akajon, sog' bo'ling. Yana oling, kim поддержка qiladi, katta rahmat, kim поддержка qiladi. Inshaallohki, men hozir gapiramanki, oling, oling deb aytyaptiman, siz olasiz, keyin yutasiz, inshaallohki, menga rahmat aytasiz. Ha, agar mabodo yutmadingiz, akajon, boshqa odam yutsa, xayr bo'ladi, akajon, xayr bo'ladi, inshaallohki, ehson bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Просто xayr deb oling. Kim yutsa, men aka bilmayman, kim yutadi, kim yutmaydi, qaysi odam yutadi, bilmayman, faqat Olloh biladi buni, men bilmayman. Faqat taqdiringda nima bo'lsa, o'shani ko'rasiz. Aka, Konibodom salom. Va alaykum salom, mardimi Konibodom, xush omading, xush omading. O'zbek karta bormi, nechi pul? O'zbek karta bor, faqat WhatsAppga salom yozing, o'z karta sizga boradi, akajonlar. O'zbek o'z sumiga 11 000 so'm birtasi. Birtam olsangiz bo'ladi, 10 tam olsangiz bo'ladi, 100 tam olsangiz bo'ladi. Ho'p, salom alaykum, salom alaykum, aka Behruz akam. Man bilet olganman, lekin yana olmoqchiman, yana olsak bo'ladimi? Albatta, akajonlar, kim bilet olgan, yana olsa bo'ladi, akajon. Shu finalgacha qancha olsa bo'ladi, akajon, qancha olsa bo'ladi. Faqat iltimos qilayman, shu nima iltimos qilaman, bankdan olib, biron joydan qarz olib bilet olmanglar, akajon. Bu taqdir, nasib. Mabodo siz bankdan olasiz, xudo qilsaki, ikkita, uchta moshin ursangiz, bu zindagi boshqa bo'ladi, hayot boshqa bo'ladi. Агар мабодо shu yutuq chiqmasa, boshqa odam yutsa, akajon, siz qarzdor bo'lasiz, siz yana qarzni berish kerak bo'ladi. Iltimos qilayman, shu men o'yinni qo'yganman, akajon. Menga yaxshi, что siz bilet olasizlar. Bir xil odamga farqi yo'qda, pul tez olsa, u qarz oladi, процент oladi, farqi yo'q, срочно ol deb nima qiladi. Men unaqa qilmayman, akajonlar, iltimos. Puling bo'lmasa, akajon, olma, akajon. Agar pul o'sha ro'zg'orga yetmasa, shu продукт ga yetmasa, bolalaring och qolsa, iltimos, olma, akajon, bilet. Shu birta biletdan ham bir shakar ham kelmasa, yarim kilo shakar ham kelsa, 1,5 kilo shakar ol o'sha pulda, akajon. Bolalaringiz icha yesa, biror non olasiz. Agar pul bo'lsa, akajon, oling, akajon. Shu agar pul ziyodti bo'lsa, shu продукт hammasi нормальный bo'lsa, pul bo'lsa, oling. Qancha olasiz, oling. Bu pul ziyodti bo'lsa, ko'p oling, bu nima, zarar emas. Ko'p oling, shart variant yutishga ko'p, akajon. Qarz olib, bankdan olib, mendan bilet olmanglar, akajon, iltimos qilaman hammangizga, hammangizdan. Беҳрӯз ака, гапи тоғри, ака, миннатдорам, акаҷон, ҳазор раҳмат, Худованд нигаҳбонтон, ҳазор раҳмат. Кал o'yin haqida to'liq ma'lumot berib. Salom alaykum, akajonlar. 31 ta mashina qo'yganmiz, 30 ta o'yinga o'ynaydi, birtasi shu layk, поддержка, комментария uchun birtasini qo'yganmiz. Shu final kuni o'shani ham bir kunga отдельно qilib o'shani o'tkazamiz. Kimga tushsa, o'shani beramiz, xudo xohlasa. Faqat поддержка qilasizlar, layk bossalar, obuna bo'lasizlar shu uchun. Ana yana 1500 ta prizimiz bor. Bir 100 ta чёткий, чёткий priz qilamiz, остальной syurpriz nima bo'lsa, inshaallohki, berib ko'ramiz. Final qachon? Finali, xudo xohlasa, finalni qo'y, обязательно xabar beraman. O'zbekistondan, Tojikistondan, любой joydan o'ynasam bo'ladi, akajonlar. Hozir aytyaptimanku, shu 70% biletlarni O'zbekistondan olyapti. Nima uchunki, hozir qarang, shu комментарий ga ko'p O'zbekistondan yozyapti, Tojikistondan kam yozyapti. Hozir, xudo xohlasa, yana reklamani urayni, Tojikistondan yana kanallar yana yangi ochdi, o'sha kanallarni inshaalloh efir qilamiz, inshaalloh reklama uramiz, inshaalloh Tojikistondan ko'p yana oladi, xudo xohlasa. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. O'tgan o'yinimizdan Tojikistondan где то 70% или 60% shunaqa olgan edida o'tgan o'yinda. Bu o'yinga bo'lsa 70% уже O'zbekistondan olyapti, уже O'zbekistondan. Hali reklamani hammasini qo'y, yana ko'p oladi, shuning uchun oling, faqat xayr deb oling. Ho'p, aka, salom, aka Berz, va alaykum salom. Jam bilet osoni qancha, akajon? Kim bilet sonini so'radi, akajon? Aytdim, akajon, bilet ko'p bo'ladi, akajon, bilet kam emas, akajon. Birtasi 11 000 so'm, akajon, 1000 rublga, 1000 rublga. Ho'p, 15 ta bilet boradi sizga. Qarang, 2000 rublga, xo'sh, 2000 rublda 32 ta, 31 ta bilet boradi bir 2000 rublga. Ana boshqa men unaqa o'yin qo'ygan emasmanki, birta biletimiz 2000 rubl bo'lsa. Hali bir ikki kundan shunaqa o'yin yana chiqadi meni o'yinimiz, просто ular boshqa moshin kam bo'ladi, ular ikkita, birta mashin bo'ladi, tamom. Qarang, 2000 rubl emas, 2000 rublga meni o'yinimizdan xo'sh, 31, 32 ta bilet keladi sizga. Shansni qara, qancha shans bo'ladi. Agar 2000 rublga siz birta bilet olsangiz, например, birta moshin chiqsa, tamom, birta priz chiqsa, tamom. Meni o'yinimda agar 2000 rublga 31 ta, 32 ta bilet kelsa sizga, birta bilet chiqsa, yana ждать qilasiz, yana chiqadi. Yana birta bilet chiqsa, yana ждать qilasiz, yana shu, может, 10 tasi chiqadi, может, hammasi chiqadi. Bu taqdir, nasib. Bir o'yinimizga, akajon, bir odam ikkita или uchta bilet olgan edi, shu ikkita, uchta, shuncha biletni ichidan chiqqan. Qarang, akajon, taqdirini qarang. Shu almashtiramiz hammasini, nima qilamizku, alert qilamiz, to'ltiramiz hammasini, ichini kovlaymiz, nima qilamiz. Bu joydan birta oldim, shu o'yin o'tdi, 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 keyin yana oldim, o'sha ikki joydan o'sha odamni bileti chiqibdi. Qarang, bu taqdirda. Beruz aka, бозӣ 100%, 100% ҳамсояи ман мошин бурид, ман ҳам билет гирифтам 11 та. Гап нест, акай Канибодом. Ҳилола апаҷони ман, зинда бошин, апаҷони Ҳилола. Ҳамсояи шумо чӣ мошин бур кард, апаҷон? Ман бовар, фуромӯш кардам, чӣ мошин, айкуҷо задам, фуромӯш кардам. Ман ҳозир бояд ҳамаи мода подписаться кунам дар каналошон, ки мардум бидоранд, обуна шаванд, мардум пурсанд. Хуб, узбекдан мешанани. Кандай олamiz mashina? На, qarang, akajonlar, men shuni videoga ham aytganman: kim Tojikistondan moshina uradi, Tojikistondan moshina beramiz, kim O'zbekistondan moshina yutadi, O'zbekistondan moshina beramiz. Например, O'zbekistonga Cobalt qo'yganmiz, Tojikistonga Camry. Kim yutsa, o'shani biletga yozamiz shu prizga. O'yinimga 30 ta moshina, biz 60 ta qo'yganmiz. Nima uchun? 30 ta O'zbekistonga, 30 ta Tojikistonga. Например, siz agar yutsangiz, Camry, Cobalt yozamiz, Camry или Cobalt. Agar shu o'sha Tojikistondan chiqsa, odamlarga Camry olib beramiz. Agar O'zbekistondan yutsa, o'sha chiqsa, O'zbekistondan odamlari chiqsa, Cobalt olib beramiz. Например, elektromobil qo'yganman, elektromobil или nima qo'yganmiz, haligi ikkita Malibu, или elektromobil, или ikkita Malibu qo'yganmiz, или ikkita elektromobil, ikkita Malibu qo'yamiz. Malibu или elektromobil yozamiz. Agarki O'zbekistondan yutsa, Malibu, Malibu beramiz. Agar Tojikistondan yutsa, elektromobil beramiz, чтобы растаможка qiyin bo'lmasa, sizga ham, tojikistonlik odamlarga ham qiyin bo'lmasa. Xo'sh, aka, uyingga gap bo'lishi mumkin ham, mumkin emas. Zo'r, rahmat, akajon, rahmat hammangizga, katta rahmat. Поддержка qilasizlar, katta rahmat. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pesh. Final qachon? Xudo xohlasa, inshaalloh, harakat qilamiz, finalni tezroq qo'yaylik. Xo'sh, бози си мошинами, брат? Бале, бале, бози си мошин, акаҷон. Зинда бошед, ҳазор раҳмат ҳама шумо, ҳазор раҳмат, ки дастгирӣ мекунед. WhatsApp борми? Ҳам WhatsApp бор, акаҷон, WhatsApp бор. WhatsApp узбекский номерам бор, тоҷикистонский ҳам бор, ҳамаси бор, акаҷон. Картамозам бор, узбек картамозам бор, русский рублам бор, картамоз бор, Сбербанкамоз, тоҷикский Душанбестиам бор. Билет oz qoldimi? Билет hali bor, akajon, билет hali bor. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Shu to'rt, besh kanaldan efir qilyapman, akajonlar. Bir xilini bir qarayman, успеть qilmayman, может, nima bo'ladi, akajonlar. Xayr, inshaallohki, biron savol, savolingizga javob bermadim, akajonlar, обязательно личка ga yozib qo'ying, Instagramga. Обязательно o'zim javob beraman, akajonlar. Instagramga yozib qo'ying, обязательно novgodak javob beraman, inshaalloh. Agar men ham успеть qilmadim, shogirdlarim javob beradi обязательно. Salom, ishlaringizga omad. Assalomu alaykum. Salom hammatонда, раҳмати калон, бародарҷон. Ҳами общий чанқа билет, чанқа, акаҷоном? Худои назар, акаҷон, гуфтам, общий билет мувофиқи призо мешава. Ҳами чанқа ки пул то рӯзи бозира савдо шуд, мабодо нигоҳ кунед, агар ма гуфтам монумтона, мабодо, на, пешакӣ мегӯям, агар мабодо то рӯзи бозира ҳамаи билетам ки савдо нашуд, як мошина пулш кам шуд, ду мошина пулш кам шуд, савдо кам шуд, ҳамон як мошин, ду мошина ай бозӣ, яъне ма мекунем, бозира мегзаронем. Ма рӯзи бозира мондум, акаҷон, ҳамон рӯзам мегзаронам. Намегӯям, ки ҳоли билетам нарафтай, ман як ҳафта пас бозиро мегзаронам. Ин хеле намегӯям, акаҷон. Реально чизе ҳаст, акаҷоно. Ман чанд қа билет мефурӯшам, чанд сум меша, ҳама шумо медонед, акаҷон. Ягон ҷои дурӯғшам нестай. Ма ёрам ҳамаша дар налог нишон метиҳем. Ман чанд қа расход мекунам, налогда нишон метиҳем, расход куҷо мерава, ки чанд қа куҷо расход шудеса, ҳамаша, акаҷоно, беташвиш, ягон майда. Фақат ҳамин честный гузаронем, шумо розӣ бошед, тамом, акаҷоно. Бозига оинга, ҳозирга оинга WhatsApp номер айтин. Ҳозир оинга WhatsApp ҳозир айтаман: 900, +998, +998 930 03 91 46. Xo'sh, akajon, Allohga tavakkal qil. Akajon, Allohga tavakkal, inshaalloh, hammaga omad, hammaga nasib qilish, inshaalloh. Inshaalloh, akajon, sog' bo'ling. Hammangizga katta rahmat, sizga, hammangizga omad. Efirni o'chiraman, akajonlar. Hammangizga omad, akajonlar. Inshaalloh, biron savol bo'lsa, личка ga yozib qo'ying. Inshaalloh, videolar chiqadi. Поддержка qiling, faqat layk bosing, kommentariyaga поддержка qiling. Любой video chiqsa, birta layk, birta kommentariya bosing. Hammangizga katta rahmat. Hammatон rahmat, birodarjon. Ҳами любой видео буромад, дуромада якта лайк, як классака бизанед, як поделиться кунед, беҳтар мешавад. Ҳамаингизга катта раҳмат. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ба пеш. Катта раҳмат ҳамаингизга, ҳаматонро раҳмат калом, бародарҷоно. Эфирро мо қатъ мекунем. Савол бошад, бо бар WhatsApp да нависед.